президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 22 декабри соли 2017 дар паёми хеш ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид доштанд, ки сайёҳӣ яке аз соҳаҳои муҳим ба шуғл фаро гирифтани аҳолии қобили меҳнат, баландбардоштани сатҳу зиндагии мардум, рушди дигар соҳаҳои хизматрасонӣ истеҳсолӣ, инчунин муаррификунандаи таъриху фарҳанг, табиат ва анъанаҳои миллӣ ба ҳисоб меравад. Бо ин назар дошт, яъне бо мақсади рушди соҳаи сайёҳӣ ва фарҳанги миллӣ сарвари мамлакат соли 2018-ро соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон намуданд. воқеан ҳам Тоҷикистон дорои табиати биштосо, ёдгориҳои хуби таърихию фарҳангӣ буда, дар қаламрави кишвар барои ривоҷу равнақи рушди сайёҳӣ ҳамаи шароитҳо мавҷуданд. дар ин замина дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб инфраструктури соҳа рӯ ба афзоиш буда, мавзеъҳои сайёҳӣ, истироҳатгоҳҳову осоишгоҳҳо, ширкатҳои сайёҳӣ ва меҳмонхонаҳо бунёд гардида, шумораи инфраструктури сайёҳӣ зиёд гардидааст. вобаста ба рушди сайёҳӣ ва муаррифии мавзеъҳои таърихию фарҳангӣ дар шаҳри Кӯлоб низ корҳои назарраст анҷом дода, барои қабули меҳмонону сайёҳон дар баробари инфраструктури соҳа мавзеъҳои таърихию сайёҳӣ омодаи қабули меҳмонон мебошанд. шаҳри бостонии Кӯлоб ки яке аз шаҳрҳои қадима дар минтақа ва вилояти Хатлон ба шумор меравад, дар замони соҳибистиқлолии мамлакат зери таваҷҷӯҳи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, ба як макони зебои сайёҳӣ табдил ёфтааст. имрӯзҳо чӣ аз сайёҳони хориҷӣ, чӣ аз сайёҳони дохилӣ ба ин шаҳри бостонӣ ташриф меоранд ва аз маконҳои зебову дидани ин шаҳри қадима дидан менамояд. боиси ифтихор ва сарфарозии кулли сокинони Кӯлобшаҳри бостонӣ аст, ки яке аз оромгоҳи мутафаккири бузурги Шарқ Мир Саид Али Ҳамадонӣ дар ин шаҳр ҷойгир буда, бештар диққати сайёҳони дохиливу хориҷиро ба ин шаҳр ҷалб намудааст. дар ин баробар рушди инфраструктури сайёҳии шаҳр дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат хеле рушду нумӯ намудааст. фаъолияти боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ, тарабхонаву меҳмонхонаҳои наву замонавӣ ба сайёҳон имконият медиҳад, ки бо хубтарин шароит дар ин шаҳр сайёҳати худро баргузор намоянд. дар ноҳияи Мӯйнобод, ки табиати биштосо, мавзеъҳои таърихию диққатҷалбкунанда беҳисоб аст, сайёҳони дохилӣ ва хориҷӣ ба ин минтақа ташриф оварда бо мавзеъҳои Чилдухтарон, Шоҳи Хомӯш, Ҷалолиддини Гулдаста, қалъаи Мӯминобод шинос гардида, аз ин гӯшаи таърихӣ маълумоти муфассал пайдо намуданд. дар қаламрави ноҳия 3 адад меҳмонхона, 6 мавзеъҳои сайёҳӣ, 4 истироҳатгоҳу 1 осорхона, 29 ёдгориҳои таърихӣ мавҷуд буда, ҳамзамон дар маркази ноҳия ҷиҳати эҳё ва ҳунарҳои мардумӣ мағозаи армуғонҳо фаъол гардонида шудааст. ноҳияи Мӯминобод яке аз ноҳияҳои зебоманзар дар вилояти Хатлон ба ҳисоб рафта. дар ин ноҳия як қатор иншоотҳои сайёҳӣ фаъолият мекунанд, ки барои хизматрасонӣ барои сайёҳони чӣ дохилӣ чӣ хориҷӣ хизмати босамар мерасонанд. вобаста ба ин мехоҳам қайд кунам, ки дар соли 2025 дар 5 моҳи сипаришуда ба ноҳияи Мӯминобод 43531 нафар сайёҳон ташриф оварданд, ки аз ин шумора 42757 нафарашон сайёҳои дохилӣ ва 774 нафарашон сайёҳои хориҷӣ мебошанд. ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, ки шоҳрои байналмилалиро дорост, ҳамарӯза садҳо нафар меҳмонон, сайёҳони дохилию хориҷӣ тавассути ин ноҳия ба Бадахшон сафар менамоянд. барои қабули сайёҳон инфраструктури соҳа дар ҳоли рушд қарор дошта, аз ҷониби соҳибкорони маҳаллӣ меҳмонхонаҳои замонавӣ бунёд гардида, дар давоми 5 моҳи соли равон зиёда аз 2000 сайёҳон ба қайд гирифта шуданд. чунин омилҳои мушоҳидакунанда аз ҷумла мавзеъ ва ширкатҳои сайёҳӣ, ёдгориҳои таърихӣ, эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, афзоиши инфраструктури соҳа имкон фароҳам меорад, ки на танҳо ташрифи сайёҳон зиёд, балки аз ин ҳисоб сатҳу сифати зиндагии мардум беҳтар гардад.